салому алайкум бародаро. ва касое ки моро мебинед тамошо кардисти. ин видеода хостем нишон бидем чӣ хел бо дасти худмон дар телефони худмон Google аккаунт создавад кунем, яъне Play Market регистратсия кунем. Нагуфта намонад ки сайти мо дар буд хеле видео неке намедонам аз чӣ сабаб YouTube гирифт просто удалитш кард. Бародаро гиромӣ, чикор мекунем? Барои регистрация кардан просто Play Market зер мекунем. бародаро YT зер мекунем, создать аккаунт зер мекунем, для себя зер мекунем. иҷа номона ягон чӣ менависонем бародаро. бахшиш бошад, Саид менависонам ман. шумо метавонед ки ном фамилияи худтон нависонед бародари азиз. муҳим нестиш. сол, моҳ, рӯз, моҳ, соли таваллуда. иҷада менависонем. пол интихоб мекунем. женской боша женской, мужской боша мужской. баъд дали лағат мекунем. баъди дали лағат кардан мо деҷа вариантҳо барои логини аккаунтона пешниҳод мекунем. ин вариантҳоро ягон чиша интихоб мекунем. ягон тешки дар ёдмон создмона. ман дуюмша интихоб мекунам. ай ҳама хубаш бародаро, вақте ҳама аккаунтро создават кардан, вақте ки логина интихоб мекунем, ягон қоғозак дар бинависоне бимоне. баъд вақте ки иҷада парол создават мекунем, паролам ҳатман ягон ҷода нависонда бимоне. случай чиво ягон дар кор мисол ягон рӯз баъд намеёбиш аёдат биромадаги ай. парол чӣ хел создават мекунем? англисӣ қатъӣ метавонем ки номери телефонмон нависонем. баъди нависондани номери телефон бе ягон пробел, бе ягон чӣ, ягон ҳарфи англисӣ, ягон букваи англисӣ нависонем. обязательно тоқа номер намешава монда. номер баъд ягон ҳарфи, ягон букваи англисӣ интихоб мекунед. тамом. ман инҷада бародаро паузада мемонам. паролно создават мекунам. чӣ хеле гуфтам? ҳама хел бикунед. 8 рақам бояд зоид боша. 8 рақам боша баъд ягон буква, ёки 7 рақам боша баъд ягон буква. то есть хулоса бояд 8 символ боша. ҳамиҷа буква, ҳарф, ҳар чизе боша набоша, 8 позитсия боша бояд. чикор мекунем? ман паузада мемонам. парола менависонам бародаро. ман парола мондам. дали лағат мекунам бародари азиз. иҷада номери телефон метавонед ки номери телефонтона добавид кунед, привязат кунед аккаунтда. мақсад вақте ки парол ёки логин телефонтона гум мекунед, номери телефонтон қадим метавонед восстановить кунед. ман дар кор нестак бародаро. ман пропустит мекунам ин чиша. баъд дали лағат мекунем. поён мефуроем ҳамихел. ҷада принимаю лағат мекунем. интизор мешавем. бозам поён мерем. принят зер мекунем. тамом бародарои азиз, чай дисти Play Market мо кушода шид. 2 минут кора иншоалло. ай дасти любой одам мебия. мо видеоро барои бародари синемат кардем ки намедонанд чӣ хел кунанд, баъд чӣ намекунанд. пеши ягон кас нарафта, худшон бо дасти худшон самостоятельно ҳамаи корро бикунанд. бародари азиз, видео махсус шидаги боша, ҳатман лайк монед видеода, баъд обязательно поделиться кунед видеоро бародари азиз, то ки дигар бародарам видеоро бинанд, канал хабардор бошанд ва моро дастгирӣ кунанд. боқӣ паноҳи ҳама ба худо.